салом дӯстон, бозиҳои навбатии даври дуюми рақобатҳои марҳилаи интихобии чемпионати Аврупо 2024 баргузор шуданд. Аз аввал ҳар як имтиёз ба тиллову зар баробар аст. Аз ин хотир дастҳо медонанд ки ҳаққи иштибоҳ надоранд. ҳоле барои Дания шояд мушкилӣ эҷод кунад ҳамон се имтиёзе ки дар бозӣ бо Қазоқистон аз даст дод. Дар бозии имшаба натиҷаи ҳангомавӣ ба қайд гирифта нашуд, вале мо фақат аз пайи сенсатсия поида намегардем. Чизе шуд, онро ба шумо мерасонем. Шумо фақат лайки қиматбоҳи худро гузоред ва ба канал обуна шавед. Мо кори худро бо сифати аъло кӯшиш мекунем ки пеш барем. дар ин маврид бозиҳои интихобии Евро 2024 давом доранд. Хорватияро бозии мушкил дар Туркия интизор аст. Шотландия бошад қувваи худро бо Испания месанҷад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро мунтахабҳо тайёр карданд. Тамошои бозиҳоро бо 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонусу ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Фаронса баъд аз ғалабаи калон дар бозии даври якум бар зидди Нидерландия чунон менамуд ки пуху прахи Ирландияро мебарорад, аммо бозӣ барои фаронсавиҳо баръакс хеле мушкил ҷараён гирифт. Дар нимаи якум ҳардуи даста ба иштибоҳҳои зиёд роҳ медоданд. Ба назар чунон мерасид ки рақобати мунтахабҳо бояд бо ҳисоби 0-0 ба анҷом расад, вале дар нимаи дуввум фаронсавиҳо тавонистанд як гол ки то андозаи тасодуфиам буд бо кӯшиши Павар ба ҳадаф расонда ғалабаи худро таъмин карданд. Австрия дар майдони худ Эстонияро қабул карда саравол ба дарвозааш гол сар дод, аммо дар нимаи дуввум бо ду гол Кайнц ва Григориш камбек карда ба пирӯзӣ расид. Шветсия пас аз мағлубият дар бозӣ бо Белгия маҷбур буд то дар рақобат бо Озарбойҷон беҳтар бозӣ кунад. Шведҳо аз беҳтар ҳам беҳтар буданду бо ҳисоби 5-0 озарбойҷониҳоро мағлуб карданд. Венгрия ғалабаи дуввуми худро дар ин марҳилаи интихобӣ ба даст овард. Рақиби даври дуюм барои онҳо мунтахаби Болгария буд. Венгриёҳо бо ҳисоби 3-0 тавассути голҳои Векслей, Собослай ва Адам пирӯз шуданд. Ҳар се гол дар нимаи якуми рақобат зада шуданд. Полша бо азобу машаққати зиёд бар Албания дастболо гардид. Ягона голи Свидерский ғалабаи полшагиёро таъмин кард, аммо мушкилӣ дар бозии даста зиёд дида шуд. Мунтахаби Гибралтар дар сатҳи аврупоӣ бо Нидерланд рақобати арзанда карда наметавонад. Шогирдани Роналд Коман баъд аз нокомӣ дар бозии аввал аз мухлисон бояд узр мепурсиданд. Ин бахшишпурсиҳо аз голи Мемфис Депай оғоз шуданд. Пас он Натан Аке дубл карда кори нидерландиҳо ҷиҳати баромадан аз гурӯҳ ба марҳилаи финалӣ осонтар шуд. дар варзишгоҳи Стенфорд Бридж барои мусалмонони шаҳри Лондон ифтори кушод ташкил карда шуд. Мусалмонони шаҳри Лондон имконият доштанд то ба вақти ифтор кардан ба Стенфорд Бридж омада ифтор кунанд. Стенфорд Бридж дар таърихи Премер-лигаи Англия аввалин варзишгоҳе шуд ки ба ин иқдом оғоз кард. Пас аз иваз шудани роҳбарияти дастаи Челси, ин яке аз иқдомҳои беҳтарини дастаи Челси ба ҳисоб меравад. Дар ин ҷамъомад аввалин бозингари сиёҳпӯсти лондониҳо Пол Кановил суханронӣ кард. Садҳо мусалмонон дар варзишгоҳ ҷамъ шуданд. Чунин қадамҳо метавонанд барои зиёд шудани сафи мухлисони дастаи Челси таъсири нек расонанд. Челси солҳои охир дар байни мусалмонони олам қадру манзалати хосае пайдо кардааст. Ҳатто агар ба кишвари худ назар кунем, давоми 10 солаи охир дастаи шаҳри Лондон тарафдорони зиёдеро дар Тоҷикистон пайдо кард. Пас аз чунин иқдомҳои нек теъдоди мухлисони Челси боз бештар мешаванд. Месси мехоҳад ба Барселона баргардад. Барои бозгашти худ Лео воситаҳои гуногунро мавриди истифода қарор медиҳад. Айни замон роҳи асосии баргаштан ба Каталонияро Лео тавассути падари худ ки агенташ аст мебинад. Хорхе Месси рӯзои наздик бояд бо Лапорта вохӯрӣ анҷом диҳад. Масъалаи асосие ки дар байн гузошта мешавад, баргаштани Месси ба сафи Каталониё хоҳад буд. ҳамон тавре ки Месси 2 сол пеш аз Барса бепул рафт, боз метавонад бепул ба он ҷо баргардад. Шартномаи Лео бо парижиҳо тобистони соли ҷорӣ ба мерасад. Худи Месси бошад бо хави атрофи баргаштанаш суҳбатҳо доир мекунад. мухлисони дастаи Каталонӣ ба ду қисм тақсим шуда ин масъаларо баҳо мегузоранд. Баъзеҳо мегӯянд ки омадани Месси маънои онро дорад ки хави Барселонаи 2 сола сохтаи худро яктараф монда ҳамаро аз сари нав оғоз мекунад. қисми дигар бошад бар он ақида ҳастанд ки омадани Месси танҳо ба фоидаи кор хоҳад буд. Дастҳо аз MLS хурҷинҳои пул омода карда интизори тобистон ҳастанд то Мессиро ба он тарафи уқёнус баранд. дар бораи арабҳо аллакай хабар доред ки омода ҳастанд то ҳамаи пули дунёро ба Месси диҳанд то ӯ ба чемпионати Арабистони Саудӣ равад.
Криштиану Роналдо дар ҷоми ҷаҳони соли 2026 нахоҳад буд. Ин ба бозӣ, сатҳ ва формаи Роналдо вобаста нест. Гап умуман дар бораи мавзӯи дигар меравад. Суду прокурорбозии Роналдоро дар масъалаи таҷовуз ба номус мо ва шумо дар хотир дорем. Он нафаре ки Роналдоро барои ин кор гунаҳгор карда буд, шаҳрванди Амрико мебошад. Албатта, ҳамаи гуноҳҳо аз Роналдо гирифта шуданд, вале ин маънои онро надорад ки тарафи Амрико аз сари нав масъаларо бардошта наметавонад. Онҳо метавонанд боз дар наздикии соли 2026 ба ин масъала таваҷҷӯҳ бинамоянд ва рафтани Роналдоро ба ҷоми ҷаҳон зери суол монанд. Бораи ҳамин ӯ чандин бор аз сафар ба ИМЕА даст кашид. Агар риски кӯчаке ба Роналдо таҳдид кунад, ҳамлагари португалӣ метавонад аз рафтан ба Амрико даст кашад, ҳатто агар гап сари ҷоми ҷаҳонам равад. Ҳамаи мо мегуфтем ки мундиали соли 2022 охирин ҷоми ҷаҳон барои ӯст. Худи Роналдо ҳам мехоҳад дар формаи беҳтарин қарор дошта дар ҷоми ҷаҳон бори охирин бор иштирок кунад. Ба хотири ин рӯз шабу рӯз машқу тамрин мекунад. Аммо як ҳолати кӯчак метавонад ӯро аз ҷоми ҷаҳон бенасиб кунад. Чунон менамояд ки масъалаи таҷовуз ба номус то охири умр таъсирашро ба Роналдо мерасонад. Ба ҳамин тамом, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.